Салом дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба канали Хурик90 ва Хушсадо. Бародаро, дидем прибора. Ҳамин номаш клешай. Ана 100 сомонӣ нарх дора. Хубии клеш медонед чиай? Ана ҳози кадоми свет леви дошта боше, ам чӯчукбинак метона биёя. Бинаки ты леви дори, чанқа бояд дар моҳ светат кор кана, ҳамаша ана ба хотири инами с помощью этого гуфти гапо инами тестера метона мисол определит кана ки мисол чанд сом дар як моҳ светите кор кана, ты леви дори ё надори, анами мисол ҳамин рола бозӣ мекуна. Ана бародаро, хоҳен фаҳмидан чӣ хейра истифода бурдан дар кор. Ма як шарт мемонам ки ҳами видеом 1000 просмотр гира, лайкош қатӣ. Ана ма ҳамия ба шумо пешниҳод мекунам. Ана видеора мисол сода кардан мефаҳмонам, хубиш яке ба забони тоҷикӣ мефаҳмед. Ана бародарҷоно, ина нишонтон метиҳам ки чӣ намуда ҳамун тестер. Ина бародаро, ма саюз ниша дорам. Иш коробка холия фурӯхтумаш барои тестера. Инаи мақсад хай набуд иҷора симура мезананд, кагабишни месанҷанд. Ана инаи диден. Ина бародарҷоно, ина мисол токай, ҳами симада мемонам хе, да ҳамиҷа цифроша нишон метиҳад. И ки ма дорам, ина и чӣ хеле гуфтам, сатсо и электрония нишон метиҳад ки чанқа ток омадиса, чанқа чиз бояд дар як моҳ чанқа спори, ҳамаша ба ҳамиҷа мегӯяд. И хай ини ма саюзияй. Амирам ҳамаша нишон метиҳад. Хоб бачаҳо, гуфтам, агар просмотр гирифт, ана кадомида маҷбур боша, аки ҳамаи одамода дар корай, як хело намедонанд ки мисол светош чорнияй ё он кас айвай сток гирифтагиай. Ана ҳамин чизора мисол ман метавонам да шумо фаҳмонам. Хоб дастгирӣ кинед канала, иншоалло баракат меёрад. Зинда бошед.